зеленский гуфт президенти русия владимир путин бояд дар мурофиаи махсусе барои jange ки зидди украина ба роҳ мондааст муҳокима шавад. путин бояд ба гуфтаи ӯ барои ҷинояти таҷовуз ба ҷавобгарӣ кашида шавад. таҷовузгар ва танҳо ӯ бояд тамоми қудрати адолатро эҳсос кунад. ин масъулияти таърихии мо дар назди насли имрӯза аст ки тамоми ҷазоро барои таҷовуз татбиқ намоем. аз ишғоли кишвари худ ва ҳам ҷангҳои нав пешгирӣ кунем. дар ҷаҳон таҷовузгарони эҳтимолӣ ҳастанд ва ҷаҳон бояд шоҳиди таъмини амнияти пурраи сулҳу субот бошад. зеленский дар Гаага аз додгоҳи ҷиноятҳои байналмилалӣ дидан кард ки барои ихроҷи эҳтимолии кӯдакони украинӣ қарори ҳабси путинро содир кардааст. вале додгоҳи мазкур салоҳияти муҳокима барои таҷовуз ба хоки кишвари дигарро надорад. комиссиони аврупо дар қатори дигарҳо тарафдори таъсиси ниҳоде дар Гаага барои таҳқиқ ва муҷозоти ҷиноятҳои эҳтимолии таҷовузгарӣ ба хоки Украина мебошад. ҳоло саволи асосии ҳуқуқӣ ва амалӣ дар шеваи роҳандозии чунин як муҳокимаест ки оё он бо ташаббуси гурӯҳи кишварҳо сурат гирад ё бо хости маҷмӯи умумии созмони милал. русия узви додгоҳи ҷиноятҳои байналмилалӣ нест ва салоҳиятҳои онро эътироф намекунад. то ҳол русия ваҳшониятеро ки дар ҷараёни ба гуфтааш амалиёти вижа барои ғайринизомӣ кардани Украина содир кардааст рад мекунад. бешубҳа ҳамаи мо хостори дидани Владимири дигар дар ин ҷо дар Гаага мебошем, чун ӯ сазовори муҷозот барои амалҳои ҷиноӣ дар ин шаҳр дар пойтахти қонунҳои байналмилалӣ мебошад. бовар дорам ки вақте мо ғалабаро ба даст овардем ва мо ҳатман пирӯз мешавем, шоҳиди ин ҳодиса хоҳем. дар ҳоле ки Украина ба хотири дубора ба даст овардани қаламравҳои аз ҷониби Русия ишғолшудааш дар ҷанубу шарқ ба амалиёти муқовимат омода мешавад, Русия ҳам ҳуҷумҳояшро суръат бахшидааст. рӯзи панҷшанбе Москав гуфт дар паси ҳамлаи паҳбод ё дрон ба Кремлин бо ҳадафи куштани Путин Иёлоти Муттаҳидаи Амрико истодааст. сухангӯи президенти ин кишвар Дмитрий Песков бидуни далеле гуфт ки ҳамлаи субҳи 3 майро Украина бо дастури Иёлоти Муттаҳидаи Амрико анҷом додааст. сухангӯи амнияти миллии Кохи Сафед ин иддаоро мазҳака номид.